Ассалому алейкум бародаро ҷон ва бародарои подписчикои канали главни мо шумо топ мошино ҳама каса созен хубе умедворум зиндаву сарбаланде мисли вақта мо хабар дорем мошинбозори шаҳри душанбеда якчанд мошинои нархҳои дастраси арзон ва арзанда парсагем бидроин тамошо кунед видеоро нагзаронда бародаро кадоме дар канал меҳмон нестем бидроин подписатсия кунед зангулачаи канала дастӣ онем ки то ҳар як навори мои партон шумо хабардор шед бародаро чӣ хеле ки медонед хитон онтон садқа дар канали мо шумо ана як кинои биқагӣ рафтаистед ки дастгириётон гаре нисистай бидонед ҳеҷ не як донаи чипта харидорӣ кунед ҳеҷ яка нами навор 10,000 20,000 просмотр мегирам 10,000 20,000 одам як донаи мисол чипта харидорӣ кунад мобайни ду се рӯзда бозимона ҷанбаст мекунед ки миқдори чиптаи камай бардаро вақте ки миқдори чиптао кам шуд бидонед бардаро шанси бурдтон зиёд мешавад барои ҳамин бардаро ҳаматон да омад рафтем ҳама каса навори мошинбозорро тамошо мекунем як дона ё дар донаи чипта харидорӣ мекунем ҳазор рамат ба диққататон зиндаву сарбаланд бошед ҷойда бошед набошед обод бошед марамат бардаро Kia K5 хулас нархи дастрас 75,000 видеоро нагзаронда бо диққат тамошо мекунем бардаро нархи дастрас ҳуҷҷатош чанд хай як сола ҳуҷҷат доштаю тил доштаи бардаро марамат харидорӣ боша алоқа даброин солош чанд бу тағо 2011 сол марамат ҳолати тараф марамат ҳолати хафош дар рӯи қафо электропакет мебели салон хай мошина ношито вардагиам бардаро потолок тоза салонаш баъд ана и кожни салон ая 4 дар электро блокировка дар регулировка бакои қачавак де тарафа мултирул хулас коробкаш боша автомат обогрев сидени бидай бо обдув сидени монитор магнитофон объем мотор анади домс бардаро марамат ҳолати фартуки пеш ин мошин газаки буда яка газаки шай бардаро 75,000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табуг ака 037 95 27 27 марамат рақамо зер наводай занг занен дар тамос бурем марамат бардаро русияи бузург баргаштем омадем як подписчикмон ана гуфти гапо қарибиёи мо да буд занг задем ина марҳамат некси зур овардаям нархи дастрас бардаро солош 2002 солай лайкора бизанем бардаро мошинча нарх даста тана шиша краска талаб нест дидесен чихе мошинчаш кушурай 4 бална кишнав як гала хила боз салонш я аҷоиботи бадай бардаро ҳуҷҷатҳои солона дора ака солона ҳуҷҷат як соли ровна бо ҳуҷҷат нав кадаги мега утил ҳама чиза срочни мега ана сум дар кора фурӯхтан дар кор хай бардароира шарт неста ки багажоша букшем дига ҷоёша нишон тем мошинча гарени тоза марамат як иди чарх мезанем бардаро марамат ҳолати тараф тана шиша гуфтем краска талаб нест марамат як ҳолат биёира уйку дарош бо сентрзанг да дар қафо электропакет ҷоша бинед аликантара хушус ана скамейкачора бинед чиста боия потолок тоза скамейкачо тоза дарош бо губкават кадагия бардаро марамат ҳолати салон коробка механик гап хабар мониторча задни вид камера тағоиҷон биё капоча кишо марамат як ҳолат моторша мемонем марамат объем мотори 1.6 пана инжектори прасои хичон бардаро ҳолати фартуки пеш чашкош кафидагӣ варид нест мотора тозагиша десен чихе хушрӯ хулас нарх боша бардаро чанд сумонем акаҷон срочно акай ма мега ахирша 22,000 мон бе савдо 22,000 хай биёем бо пеш чахчах не 22,000 ака охири накмона биё рақамо табуг ака 94 08 41 08 марамат рақамо зер наводай занг занед дар тамос солиш 2002 марамат бардаро боз як сечкачаи навбатии саб сафедак нигоҳ кунед қаймоқи сметанвори сафедаи мошин гарани тана шиша краска талаб нест комплектатсияи классик нархи дастрас главни нархи 35,000 бо арзон мешава бардаро фақат хеле бидавен ози нигоҳ кунед шумо фақат тамошо кунед шербачо моз видеоро ҳамаша бо диққат шумо да нишон метавонем 4 балнакш ягла хела тана шиша краска талаб нест бардаро ана шишаи бакавоиша десен вайш ҳаста вайам чихеле ки мезананд мепара бардаро хулас марамаз як ҳолати тарафша мебинем марамаз як ҳолати салончаша бинем бардаро дар рӯи қафо ручной салонш топ тоза заводскои худаш бидай потолокшам тоза марамат ҳолати обшивкош коробка механик лекин мошинча састани драна берунак мардак бори бардаро зур биё акаҷон капоча кишо марамаз як ҳолати моторша мебинем бардаро
марамат бардоро объем мотор боша 1.8 простой фуки мошин нозада дидесен тори шуд ко хак мошин ака чихе бгем ака мошин фуруш кинес ам хеварда таваккалбахдо сиёмкаш кадесем пешиш нозада чашкош кафидаги варид нес бардоро мотор шакна шудада дрымберон тоза шудаги тон чашкош ягон ҷош варид надорад тозаи мошин нақшам бо нархи гарени реални 35000 сомон боз муомила мешавад биё рақамо табугу ака чанд рақамо 941 01 01 охирш ду та 01 е бача 35000 доз мардум хечи бихариса чӣ мефорад ба ҳамин хотир лайка бизада ному цатқа тана шиша крадем чӣ хеле ки дар навор десен ай пешам мошинам хеле 4 балонак шинав марамат ҳаракат кунед рақамо яка зер навода занг занед дар тамос рен варианти алишнес пули нақ 35000 боз муомила мешавад. Ассалому алайкум бардаро ҷон ва бардарои подписчикои канали YouTube канали Топ Мошино ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен шерои нар кадоми моро тамошо кардесед дар номиш садқа якдонаи аввал лайкора монед кадоми меҳмон нестем бидонем подписатсия кунед зангулачаи канала давсе монед шерои нар чӣ хеле ки медонед канали Топ Мошино дар номтон садқа старт бозӣ биқаги хича сад додагия ки миқдори чиптои кам қатия шамси бурд гарени бисёра и хали састав дар бардаро медонед ҳеҷ кам мондагӣ нест танҳо дар канали мо ва шумо Топ Мошино ба дастгирии шумо барои дастгирӣ то ма ҳазор раҳматҳо мегӯям ки миқдори чиптои камуш мондагия ба ҳамин хотир рақамҳои моро дидесен ҷамъи 992 556 320 дар салон рое ки иштирокчии бозӣ моша шанса айдаст нате и пулое ки дидесен айфоное ки дидесен и ҳамаш барои шумои бардаро чикор мекунед кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад дар номтон садқа фарқ надорад кадом шоҳ-ҷоизаи мара ба 10 донага чипта бурд мекунад болош дан ина марҳамат 2000 сомон рӯзи мошинсупорӣ а ҳисоби ма қабул мекунад бо полни баг фарқ надорад кадомеш ҳаст нест мебарам полни баг заправка мекунам мебарам дар дари хонааш мемонам баъд бародарое ки ҳастанд ай уже ай чипта харидан ай дига мондаш дага ина iPhone 17 Pro Max туҳфашон мекунам чӣ хеле чӣ кор мекунед барои iPhone соҳиб шидан 50 дона чипта харидорӣ мекунед дар номтон садқа иштирокчии ҳам бозӣ мо мешен 50 дона чиптаи шумо дар дрил ҳам лататрон бозӣ мекунад диди сағирача ҳам омади ҳам мерседеса бурди ягон шоҳ-ҷоизаи мара бурди ҳам 17 Pro Max и хали шанс дар ягон зоти ҷон нест и набуд намеона фақат барои канали Топ Мошино рафтем бардаро дарши навори мошинбозорро тамошо мекунем дастгириро фаромӯш намекунем лайк шапак комментария шапак мекунем кадоме дар чӣ намуди мошин махулай дарши дар комментария бинависа насиб боша рӯзои шанбе якшанбе мепартом ҳазор раҳмат барои дастгиритон гаптон надорум марамат бардаро хундаи аванте соли 2008 ё 9 2007 сол дай бардаро мадана диска калон диска 16 солна уҷа дора у тил дора бардаро марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф бампери қафо дачи партроника марамат ҳолати тараф як салончаша тамошо мекунем дар рӯи қафо электропакет салон кожни салон потолокш тоза 4 дарш электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол монитори андроид бардаро обогрев сидени ҳам дошта биё капочак шоака биё капочойко мароз як ҳолат мотор шамидем бардаро ана лайкора бизанед дар номтон садқа абиё мотор 1.6 донс бардаро марамат ҳолати фартуки пеш марамат атсеко хулас нарх боша бардаро 79000 сомон боз муомила мешавад бензини холияи мошин рақаму табугака 908 47 77 00 марамат рақаму зер навода занг занед дар тамос бурен алоқа бурен марамат бардаро боз як хунда элантра гарени нархи арзон кадом успед кина ошаки шава дискачои лимитеди бардаро соли 2013 хеле 10-11 нах нест бардаро марамат як гирдеш чарх мезанем нархи дастрасай бампери қафо партроника спойлерчоша бинебо марамат ҳолаи тараф шербачо лайкора заден шидоғи лайкои 500-600 болоёне ки олиам 6 та фикр када дар рӯи қафо нигоҳ кине электропакет кожни салон фул комплектатсияш буда бардаро ан обогрев сидени гап хабари соз харидоро боша рақамо якара зери навурдану занг занед дар тамос занед 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат и оби дамаи чие ана блокиров чӣ дора климат контрол коробка автомат монитордан старт стоп педал калон дай бардаро скаменко лифт люк неки зури зур буда комплектация ҳама зур бобиҷон биёира капочойко ака бениҳоят қимат гуфтестава старатса кардем нархи арзон ва арзанда мондем нархи она шо бара гуфти гапо ай авантеда арзон успед кади омади бурди мотор яги шашай яги 8 донси марамат фуки мошин то винкодои детало ҳама ҷош дар нақш боша бардаро 74000 сомон боз муомила мешавад кадом успед кина ош шава биё рақамо табугу ака
886 бо 886 303 марама рақамо зер навода зан занед дар алоқа буроед.